кадра безиб кадникия какаҷун сактавги тимоста раҳмат. И дарёи Невай чӣ хеле ки буд. Лекин ай мости қафо мондааст ку номаш Золотые ворота да Сан-Франсиско. Салом дӯстон. Ин мосте ки дар қафои мо аст айнан ба ҳамин мост монанд як мости дигар дар шаҳри Сан-Франсиско аст ки тақрибан ҳар 2 ҳафта ай болош ягон кас мепара худкушӣ мекунад. Неки ай мост нест, номи ин мост вантови мост неки монанд ҳозир ягон ҷода картинкаш мебинем хеле монанд. Умуман дар масъалаи шаҳрсозӣ ёки технологияи нав ва дигар мардуми ҳар давлат ёд гирифтанд ки як чиза чӣ хеле мегӯянд копировать мегӯянд ку хитоиҳои ҳама бисёр зур мекунанд. Як чиза мегиранд меомӯзанд дар ҷои худшон ҳам хеле месозанд ҳамун технологияро яъне ки чӣ мекунанд. Имрӯз дар бораи як мошине гап мезанем ки мошини тамғаи Volkswagen Polo аст. Неки ура ҳамчун Volkswagen Vetta дар Ҳиндустон мефурӯшанд. Марҳамат. Мошин ҳамчунон дар Ҳиндустон бароварда мешавад. Умуман таърихи ин мошина бигем ай солҳои 75 агар хато накунам производствоша сар кардагӣ ҳастанд ва оста ҳам хеле дар ҳар давлатҳои дунё вақте ки баровардааш гирифтанд навбат ба Россия ҳам расид. Навбат ба Россия вақте расида буд аввалин моделоша то соли 2010 вақте ки бароварданд Volkswagen Polo буду, неки хетчбек буд, ранги гольф класс будак. Седан надошт умуман. Ягон седане ки агар боша ай дигар давлатҳо дуровардагиянд. Ана соли 2011 дар шаҳри Калугияи Россия завод месозанд ва дар ҳамон завод бароварданша сар мекунанд. Солиш 2019 коробкаш автомат ана 1.6 110 лошадинаи сила дорад. Дар линейкаи ҳамин мошини Volkswagen як симои махсус дида мешавад. Ина агар ай пешшози агар нишон дад инами решоткаи радиатор бигем фирмени решоткаи радиатори ҳамаи компания Volkswagen аст ки қариб дар ҳамаи мошинош да ҳамаи фирмени решоткаш ҳаст. Бигем як чӣ хел бигем ҳар давлат ба худша як герб дораву я байрақ дора ку байрақи ана ҳамин мошин инами решоткаи радиаторша. Албатта инами бигем чиша гербша бигем шилдикаш Volkswagen. Ана решоткаи радиатори ки нами се линияи хромированиам рафтага инами бигем нишонаи асосии ҳамин мошина ки мошин тамғаи бигем Volkswagen. Як гапи дигар дар ин ҷа ҳаст ки мошини ҳамин Volkswagen ана вақте ки ҳамин Polo-ро бароварда буданд соли 2011 шумо тасаввур кунед нархи ҳамин мошин начальни цена мегӯянд ку бигем минимальни комплектация шуда 408,000 рубл буд. 408,000 рубл. Неки чӣ хел бигӯм официальный сайт Volkswagen да ҳамон вақт буд ин мошина барои Россия разработка кардагӣ буданд. Официальный сайти Volkswagen да медромади ҳамин мошин да ҳамон ҷо набуд барои давлати Россия баровардагӣ буданд. Баъд оста Бразилияда бароварданд, Ҳиндустонда бароварданд, дигар давлатҳои Европада бароварданд. Аз он ҷумла Чехияву бо як чанд давлати авай Европада баровардагӣ анаш.
ана чӣ хеле гуфтем мошин солаш 2019 коробкаш автомат ана дарош барои ҳамаи класси мошинора камакак хеле майда ки ҳастай ай сабаби ҳами раҳ рудан ай хеле камакак жёсткай не ки мошинои немисӣ чӣ хеле ки планка доштан ку ҳам планкашона қапидагиян шумоизоляцияш хушрӯа ягон проблема надора як ана технические особенности дига дора ки дарошина хеле омагияна ин айҷашда бу не қадари дига бромагия умуман мошинои хеле меоян то иҷаша треза мешава ку не ки и хеле нестай ана гуфти ҳамон рӯзто ки есть над чем поработать метавониш ки губковатш кунӣ иҷаша аллакай камакак хӯрошидаи хай ҳеҷ проблемаи мо нестай иҷа як кори аҷиб шидагия оз нақл мекунам ин мошина я бародари арендаш гирифтагия масалан такси намезанад такси нестай корои худаш фақат мегарда аренда ба фикрам як где-то 8 моҳ мешава аренда гирифтагияш дина вақте ки пеш омадам гуфтам мошин тартиб гирамаш баъд мега ки баба ман гуфтам ки ман мошини худам масла рехтагиам аслаша алиш кардам мега ки мошинадам алиш кардам дар кора ман гуфтам шӯхӣ мекунам шумо тасаввур кунед ки вақте ки мошина гирифта будай 900 километр гаштаги будай 900 километр ҳозир 54 километр 54000 километр дар 54000 километр ягон бор масла алиш кардаги нестай баъд камтарак маслаш рехтем имрӯз баъд дилнияти масла алишкунӣ дорем маслаш сипсиё шидагия дарунаш ҳозир як борига двигателиша ҳуй мекунем мебинем двигатель оп немусо чихел ҳамҷашда хато кард анде маҳкам мешида бу динам ҳуйш карда будам хеле камтунки бозӣ мекард гуфтам чихели немусои хеле сборка карданаш хотя немусо сборкаш кардаги нестан дар шаҳри калугаи россия сборка мешава ин ҷашда уже паррандао камкамаки хона кардиям маслаша чихели гуфтем ҳамин двигатель 54000 гаштагия дина вақте ки ҳуйш кардем шубшад нигоҳ кардем масла умуман надора где-то 1.5 литр масла бо рехтемаш ки я ба худ биёяд камтар так я бор дига нигоҳш мекунем на нигоҳ кунем сипсиё шидагия ирӯз хай маслаша алиш мекунем мега ки хай ҳамин ҳозир мега чиш кунем номиш чия маслаша алиш кунем зангш бизанам бигӯм ки биё мошинта бигӣ мега ки ягон проблема да нағалтем двигателиш меган ки чӣ дора камкамаки масла мехӯра аз замена то замена 10000 где-то ҳами заменаша аз замена то заменара ана где-то меган ки 200 миллиграмма ҳам қадар мехӯра не ки баъзеҳо меган ки ай баъзеҳо умуман намехӯра масалан ҳамин қадар нағзай меганда двигателиш нағзай бисёртар ин мошина дар такси ай мекунанд айни ҳол минимальни нархаш чӣ хеле гуфтам соли 2012 вақте биромад буд 408000 рубл буд ҳозир дар 408000 рубл дига мошини ладара намеёвӣ ҳамин мошин агар хато накунам минимальни нархаш ҳозир где-то 650 ёки 700 сар мешава ҳамурам бо кредит да мефурӯшанд хеле наличкада намефурӯшанд 4 цилиндр дора 110 лошадине сила ҳастад двигателое ки ягон турбина бо доранд кашиши вобо хубтара дига ягон хусусияти махсус надорад двигатель как двигатель на нигоҳ кунем 55000 гаштагия ранги мегӯиш ки ягон як гала гаштаги хай ба фикрам ягон бор шуштагишам нестай багажник чакит нишон бутем натем барои багажникиш рости гапа гум қадар тоза нестай умуман ҳамин мошиное ки ман тест-драйв да мегирам ҳамаш аз строителоан барои ҳамин хай боз нишон метавам мошини строителда багажникиш чӣ хел мешава так багаж вақт нашид рости гап имрӯз багажиш тоза карданда хайрам дига куҷо тозаш мекунӣ гуфти гапо вай чизои ҳамон мардакай кори сохтмониша ана где-то 400 литр зиёдтаракай се қопча орд бе проблема мебарад коронавирус худо бигирад коронавируса
мегӯянд ки границаҳоро ҳамаша маҳкам карданд. Чӣ хел мо Тоҷикистон мерем ака? То коронавирус як тарафа мешавад ки эҳтиёт кунем бародарон. Дар соли 2020 кузови навш баромадагия ин багажникша вақте ки мебардорӣ инаи оинаи ақибаш қатъи багажникаш ҳардуш боло мешаванд. ҳозир ҳамин кузов бигем седанай ана ӯ боша лифтбекай қатъи оинаш ҳардуш якҷоя мебуроям. хайҷа камакак рости гапа бигӯм хунукай шамол заистад дистояма ях кард оператори меонад вай дастош ларзидесай ва фикрам картинкаи нахели омесай. Дорафтем дарунша тамошо мекунем. маънои ҳами Volkswagen худаш ҳамчун народни автомобил, мошини халқӣ вай бренд дора. Ба-русӣ чӣ хелиш мегӯянд? Даступни, мошини даступни, яъне ки ҳама метавонад ки бихара худаш дар ин мошина, он қадар қимат нестай, дастрасай. Ана дарбораи дарунаш ҳозир гап занем, мошин мегӯем мошини навай. Ана ҳозир ина ҷа агар нигоҳш кунем 54600 гаштагие, қадар зиёд гаштагӣ нестае. Шкодаву, Аудиву, Volkswagen бигем рулошон хеле ба якдигар монанданд. Ҳозир ҳамин мошин ана хато накунам агар максимальни комплектатсия рулаш бигем ҳамаи инаи функсияро дорад, кнопкаву чӯша дорад, таш не хеле камакак скос дорад. Мошинои Audi-ам, Шкодаам примерно ҳам хеле рул доранд, ҳам рулошон ҳамаш як хелай. Так, мошин пластикаш сахтай, ягон хеле мулоим нестай, не ки ҳозираш дахай нава ягон тиқир-пиқири зиёдӣ надорам. Хеле диста биҷиқи мақсад чӣ намедрояда. Пластики сахтай. Ана як чишмада маъқул нашида ин мошинаи ҳозирада ки ҳамин кнопкаҳошон умуман бисёри бадай. Нигоҳ мекунӣ ку намедонам барои чӣ, ҳамин барои мара стили хеле минимализм бисёр маъқуле ки кнопкаҳош камтар бошад, баъд як блок управлении хеле умумӣ дошта бошад ки дар дарунаш ҳамаи кнопкаҳош бошада. Мада хаям хеле маъқулай. Коробкаш автоматай. Ана чанд ана ду режим дора, се режим дора. Драйв, обычный драйв, ана спорт дора. Баъд ҳастай ручной типа полуавтомат мегӯянд ку плюс-минус дора. Яъне ки вақте ки шумо гирёнаш мекунед, ҳарфи D да ина ғалтӣ, драйв, ай ҳарфи D коробкаро усу мебаред. Дидед? Вақте ки усуш бурдӣ, и как ручной мешавад. Вақте ки мошина ҳай мекунӣ, мошина ҳай кардӣ, ана скорости якум, передача якум включат намешавад, то дигим включат намешавад, то вақте ки як бор хеле пеш набурдӣ. Не хеле пеш мекунӣ, уже дигим, сеюм кулён мешавад. Агар ки наоборот буфора скороста обратно бизанӣ, якум передача ақибш мекунӣ. Ақибш кардӣ, якум намеғалта. Ина ҳозир якумай бигем, дигим, сеюм, чорум, панҷума меданӣ, баъди ӯ фуровардан ки форад, хеле мефурӯш. Ира полуавтомат мегӯянд. Ҳам хеле режим дора. Мана мақсад ҳамиш хай маъқул шуд. Ай новшествое бигем ҳамин мошиндабдагӣ. Ана қафода хайма наштам, рости ма камакак пастар ки аста 170, барои 170 қафода ҷо мераса, ягон проблема нестай. А 170 агар зиёдтар боша, уже камакак проблематична ғалтидан. Масалан, габаритош камакак майдатара. Инҷа ду кнопка барои 2110 гармкунӣ дорад. Бо чӣ дорад? Кондитсионер чӣ хеле гуфтем дора. Ин кнопкаша хай гуфта будам, рециркуляция воздуха мегӯянд. Бартавои компютер дора, расход чанд нишон метад, чанд қадарай, то заправкара чанд қадар мондагиай. Ана бо иҷода як плюшкаи дигаш бигем ҳамияе ки метавонӣ ки блютуста гирён кунӣ ва зангои телефонира бигем неҷада куҷода буд. Куҷоишда бояд ҳамҷада бошад. Через намиҷа зангои телефонӣ мақсад қабул мекунад, гап мезанӣ, айҷа овоз меравад. Короче, Bluetooth подключение дора. Бо чӣ дорад? Дорад не хеле электрический складывание зеркал дорад. Во. Дидед? Хеле электрический складывание зеркал дорад. Так.
гуфтиам гапҳои тоҷикӣ полни фулай. Фақат оз якам тарак ҳай кадан дар курай. Мақсад бифаҳмӣ ки чӣ хелай. Имрӯз камакак рӯзи ҳафтовиай. Мутаассифона ҳафто ози ӯ тараф дазадисай. Бароям картинкаи сёмкаи мо камакак сиёҳ омад. Инҷа да бародаро омадиян шашлика ягиян. Чун ҳам қадар мо ҳамҷа гаштем, як бор нафтан ки биёи як шашлик бихӯ ё ким гарм ша. Хай майли сухтем. Хай мекунем ози. Ҳайҷа майда меброем мерем. Оператор мехурдай. Скорости яка бадза. Ё бисмилла. Ака операторам ремонт хай бигзарон баъд ҳай кунем. Ё ҳам меқапам. Рафтем. Шинои немси. Як цизур доран ки подвескаш хуб настройка кардагиай да. Машинои нави ҳами немецки ҳамаш қарибам хелиам. Оз намҷада где-то 45 градусай подъём. Увери нах шур меброяд. Ҳарорати температураи имрӯза 2 градус хунукай. Хеле автобуда хай намебош ки хунукай 2 градус. Оз меброем. Машина нав ки ҳастай хча уверин дарах меқапад. Резинаш навай, износ надорад. Кӯбна шидагӣ нестай. Раҳра хушрӯ меқапад. Баъд рулашам хеле ягон тараф машина намекашад. Намедонам барои чӣ тоира як чанд машини каресира ҳай кардам. Ҳамин рул вақте ки меқапиш сараш мети як тараф мекашад. Ё накашам агар хеле уверин нести ки вақте ки ҳамин ягон 1 сония 2 сония ягон корд вақте меғалтаам диста ягон ҷо кунӣ ё ки як хам мешавад сидента турӣ мекунӣ уверин нести ай худат и бошад вақте ки намераси ку ҳамин рула худаш ба қувват да ҳамин раҳ местада ягони хеле чӣ надорад шурӯъ меқапа раҳра баъд коробкаи хубай ма фарқиятша дар байни режими драйв қати спорт уқадар надидам. Спорт ҳамин қадаре ки чиш номуши аст. Дар режими спорт ҳам қадаре ки бая оборотот камакак зиёдтарак бозӣ мекунанд халос. Бозе хай як бор амо болои мост қати мегзарем. Мости вантови қати. И мости вантови кайсивои автомобилная дорога меганушку. Дар Москва кадиш меган, ҷада скадиш меган. Қати ҳами скад мегзарам. Я болош ози меброем ва сад зиёд ҳайш мекунем. Агар шид ягон 130, 140. Ман якчида ҳайронам. Ҳамхели мост дар кадом шаҳре ки бошад, ҳамун шаҳр ҳамчун як достопримечательность ҳамира истифода мебаранд. Хай ин мостам ҳамчун як достопримечательность истифода мебаранд. Не ки чӣ хел гумда ина ози мо ай тараф сёмка кардем, барои ай ҳамун тараф сёмка кардан қариб як соат гирди ҳамин мост тол хӯрдем ки ягон ҷои соз биёвем ки сёмка кунем, барои ки ҳама тарафаш мост рзагия ё ягон чӣ хел бигум ё ягон ҷои вайрона ҳозе як боли мени хеле ҷои настар оз мо ёфтем барои сёмка кунем. Хай майли вазъи неста инами вантови мостш меган ку инами ҳар як чизе ки омагия ҳар як симе ки омагия ҳай моста меқапада дар унҷа мобайнда хеле сталбае ки ҳастай ку бигем ҳамчун асосии стержин истифода бурда мешавад моста хча меқапа неста инами ҳозир не мошино дар крайни полосаи леви агар аҳмият дем 130 ҳайкесан мошини мо 100 рафтеста да ҳамин 100 рафтеста сар метирула хушрӯ рул места дар ҷош раҳра хушрӯ меқапа ина ака ҳозир меҷиқемаш
увер ниқча меқапа 120 рафтеста меброи 140 рафтеста пешта камера 110 разрешённая скорость айқафо бо сигнал додистан ки бубро ака тоқат ки ака 120 рафтеста 130 140 140 ана не мошиное ки дар полоса истодагиам бояд не психика се-чор бор айқафо сигнал дод ки 120 наистодем 100 хулос вақте ки 150 160 тай мекунӣ дар инҷа бакавой ветр шамоли хеле чӣ хелиш мегам бакавой короче зиёди бада вақте ки бакавой ветр зиёди бад кишид опасния бисёри бад разгонят кардан яки 140 150 160 то 170 ягон проблема нест раҳ шурӯъ меқапа ягон ингир намекунам қадаре ки ана партфтан дар корайда скоростта партфтан дар кора ки да кольцевой автомобили дорога ками рош зиёди бада ҳамин рӯз саҳар айхом хестам дита штраф омагивда дита штраф омагия хайбо инҷа да скидка аст дар мобайни 2 ҳафта да агар штрафа биспорӣ скидка дора 500 рубл штраф споридем 120 140 50 160 170 то 170 ягон проблема нест шурӯъ раҳра меқапа ба фикри ман мошинои ҳамин ҳозир истеҳсол мешаванд ҳамин мошинои современи қадар то 170 чӣ нест ина бетера бинед танка нарамромада имрӯз ягон праздник амроди нест барои чӣ раҳна омада инҷа районҳои нави санкт петербургам инам хеле домои калон фақат сохтагиянд хотя агар ки строительная норма вообще ана современный ами хонаро нигоҳ кунӣ умуман хеле многоэтажка бояд насозанд дар оянда вале худо хоҳад бо дар ҳамин масъалаҳо камакак видео мекунем дар рақиб якта Volkswagen Touareg омаиста ӯ мегад мекунад ки полосаро холӣ кун ҳама полосаи леви барои нами чӣ кардан ганият кардан 160 шумуш зиёд шуда 170 баста баҷотиш ба фикрам кашидан мегире ягон проблема надора режими спорт дакмо демошози беҷақемаш 160 70 170 зиёд дига ҳайкада намешавад барое ки полоса заинта модели Volkswagen ай ҳама пасттарин мошин да ҳамин линейкаш ина ҳамин мошини Polo баъди Polo Volkswagen Jetta меган аста ӯ классаш камакак зиёдтарак баъди Jetta Volkswagen Passat аста Passatаш анаму Jettаш C класс намедроя и ака B класс бигем мешавада Passatаш ҳамчун E класси бигем модели Volkswagen ана S классш боша файтонш меган ана ҳам файтон ҳамчун S классш намедроя ана як савол кстати бачаҳо да як савол касе ки дар ҳамин комментарий агар туғри савол ба ҷавоб диҳад ягон чи иншаалло ягон падарка ҳеҷ немегӯм ка минимум як лайкш мемонем ҳамин маркировкаи резинда баллонода бигем 165 бигем чӣ хеле мешаванд
15 ر 165 با 70 میشود 165 یا که 215 با 60 میشود. همین حرف ر حالا چی معنا داره؟ اگر همین سوال را جواب داده تونسته молодец دیگه انداز زور میشه. با یکون لایک یکون کامنتار دیگه خیلی چق چق میکنیم کسی که توری جواب داد. قریب من اینجا دعوی را بغلتیم خداوند خیر رحمه خوب دار 150 هفته سابدیم جوش دا ایستاده در اینجا مینیمال скорость شما بفهمه 80 با فکرم اگر خطا نکنم 80 کم رفتن در کار نیسته. اینجا دا авария شده دو ماشین دیگه زدن. اینجا دا یک تا авария اینا تیز های کردن اومدن اسپید نکردن اینه باید авария دیگه اینجا شده پیش دا اینجا اسپید کردگی نیستن باید авария دیگه اون اوجا شده گیه دیدین طرف دست چپ غیری یا авария دیگه طرف دست راست داشته گیه اینش با فکرم هم نزدیکی داشته گیه نگاه کنید ماشین زده گیه پیشش نیست برای همین هر کسی که دمی کد میبروه ما برای شما را نشان دادن 170 و 180 کیستم میگی خودم اگر که در راه بشینم من خیلی هی نمیکنم برای همین با یگون تد نگو که میزنی حرام میبری یگون چیته پیشکی ناویگاتر را میبینم که در پیش ولد چی خیلی یگون авария هسته نیسته راه پویای اون نیسته من خیلی میجا تویش برای همون عقل کار فرونی بردارم من 170 160 روزی های کردم برای فقط شما را نشان دادن که این ماشین هم قدر میکشه. شما چیکار میکنین اونجا دای خنکی؟ هم قدر میکنم نمیومد شما را. خواهی اگر که های معقولتون شده باشد دستگیری کنی پادیلیتسا میگن چی میگن هم خیلی کنی در آینده با مشتری نمیبروید. واقعی خدا نگهبان در امان خدا.